زندگی را راه گفتم چاه بودست وادریغ. حاصلی بود و نبودش آه بودست وادریغ. آرزو می کردم من با خنده سازم زندگی، خنده ام را گریه ها همراه بودست وادریغ. دوستان عزیز و مهربان، پیش از شروع کردن ولوگ با شما یک کانال بهترین TJK رخشро пешкаш мекунам ки канали пухтупазаи влогҳои беҳтаринай ма инҷа тарзи чӣ хел подписатсия кардана нишон метиҳам. Ма подписатсия будам даи хоҳари азиз амхел подписатсия кардам, бо подписатсия кардам, бо зангулачаш. Дӯстони азиз, ин шахс ба мо чӣ хеле ки дина дар эфир гуфта будам пул додага илтимос ай номи мо рафта подписатсия кунед, дастгирӣ кунед. Чӣ хеле миннатдор мешавам. Ай шумо ҳечӣ намерава, як подписатсия, як лайк ва беандоза ман миннатдор мешавам. Беандоза ами хоҳари азизамон ки хеле кӯшиш мекуна баҳри шумо миннатдор мешава. Силкаша бошад дар якум комментария закрепид мекунам. рӯзатон ба хайру ба шодӣ дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сеҳат саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худосозем хубем. чӣ хеле ки дидесед ӯ рӯзанги коронае ки ма кардам, инем хеле золотистки свет кардамшан, лекин ба дилам наомад бигем, барои чӣ ки анаира ма хами бад кардам, бояд ина хеле болотар мекардам. Хай кӯдако бесаброна интизоранд ки амира бихӯранд. ҳар рӯзе, ҳар як соат, ҳар рӯзе мегӯям, ҳар як соат фариза меояд мега ки оча биё коронаро бихӯрем, оча биё коронаро бихӯрем. ҳози вай ховай ман ми коронара нем хеле золотистки свет кардам. хай мехеза ба метимша мехӯра. И бо яду кас гуфт мастика хӯрданияе. О бале хӯрданияе. Ма як видеош ҳастай тайёр карданам, ҳамаш ба чизои маҳсулотҳои хӯрданияи пухтагияи ҳамаш бигем. метавонед ки чизе буфоратона тайёр кунед барои хушҳол кардани фарзандои худ дар хона. хай ягон касда падарочки тайёр мекунед. хай мо инем хеле ранги корона номаду, ранги шапкаи клоун омад. инам хеле хай тайёр кардем. ҳатман ки хай кӯдакода маъқулай ози мехезанд, баъд фариза мехеза, маъваша меорем, ба ҳар дакш мешинанд, мехӯранд. инам хеле хай хурсандӣ мекунанд, як хурсандии кӯдак. дӯстони азизу меҳрубон, ман имрӯз барои кӯдако хостам камтарак мармелад тайёр кунам. чӣ хеле ки бисёр ма мегӯям фариза мармелад мега. мармелад мехӯрем фақат барои мо хостам имрӯз худам тайёр кунам. чӣ хеле ки шумо медонед мо силиконовые формочкаи дорем барои торткунӣ. дар ҳамози ма мармелад мекунам. барои мармелад мон чӣ дар корай? желатин, ина ма тар кардагим желатина, инам хеле шидагиай. компот, фарқ надорад чӣ хеле компоте боша, ай ма компот сливай. баъд камтарак шакарай, сабабе ки триштарай барои мо ма камтарак слива гирифтам. баъд дар бораи чӣ гап заданиям дӯстони азиз? Дар бораи анами желатин. желатина ма вақте ки гуфтам дар ҳамо сахарни чӣ сахарни мастика чӣ мекунанд? ҳамхали желатин медозанд. ман нишон додам, гуфтанд ки желатин ҳаромай. ин гаптонам дуруст, барое ки манам дар чанд ҷо фаҳмида будам ки желатин ҳаромай, ай свиньяй, чӣ свинья дора, ҳаромай, ай хогиай. баъд ба мармелад ҳаромай мегӯянд. мармелад қити ҳами чӣ ҳаромай. ман то ҳозира дар ҳамин кӯдакҳо мехарам, кӯдакҳо гирия мекунанд, мехаремшона, лекин ма ҳавая пеши даҳанам бурда наметавонам. дӯстони азиз, ҳамиқа мегӯям нахӯред, наёр мегӯям, хай меёра шаварам, лекин анами имина ма ҳами чира ҳами пишевои желатина дар чӣ ма ҳамхали ҳоҷи мирзоро гӯш кардагӣ будам. меабая 2 сол пеш гӯш кардам. ша ҳамҷоя худу дурӯғгӯ накунӣ, ё 2 сол ё 1 сол пеш гӯш карда будам. гуфта ки 1 сол пеш, 1 сол пеш гуфта ки желатине ки пишевояй барои продуктовияй, барои вай дар чанд намуд химикато истифода шудагиай, вай
ҳаром ай ҳалол ай гуфт ҳалол мумкин ай ки истифода бубаранд ҳавая гуфта ҳамхали касе савол дода буд вай гуфта ки бо ба далелош оварда ҳамеро фаҳмонда буд ма ай ҳамуҷа истида ҳамиш желатин баъд гуфтум ки значит худ бикунӣ ҳалол ай ана ӯ гуфта ки ана ӯ чое ки мармелатое ки мекунанд аз заводҳо ма хайвайда гаранти наметем гуфтагиаю некем анами чи желатина гуфта ки пешевое ки барои ами чизои химикат кати якҷоя када истеҳсол мекунанд ша гуфт вай иша мехӯра бухор мекуна ҳамхале чизо кати анаму желатин ҳалол ай гуфтак ма барояму ба истифода мебарам хеле гапа бисёри бад кардам дӯстони азиз шурӯъ мекунем дар аввал аму желатина об мекунем камтарак ира ози будозум об мешава ози медозум хушрӯҳак об кишид бо нишон метавем чӣ хеле мешава баъд ҳама чиро меандозум компота меандозум баъди компот шакара меандозум камтарак меҷӯшонам мегирам шона вақте ки ҳами желатина пешаки тар мекунӣ дӯстони азиз бениҳоят баъд вақте ҳами чӣ карданда об мешава оби худ шурӯъ мешава инам хеле мемонӣ ҳами гарм кишидам гирифт худаш ҳами об ба как мешада инам хеле об мешава ма ба ира ба оби ҷӯшам не оби ширгарм дохта будам монда будам ҳамхеле чӣ шидагда об мешава ҳамо майдое ки ҳаста дар худаш оба мекаша чанқе ҳаста хча чӣ мекуна бигем инам хеле хай дар қуввати паст бояд ма буҷӯшонамша паста мемонам пилтараву об кишид баъд дарав компота меандозам ина чӣ хеле ки дидед ҳамаш об шид баъд дӯстони азиз шакара меандозем ям мековемша об шава чӣ хеле ки дидед ина желатин дар ягон ҷоакш намонда хушрӯ об шид хеле об мекунемша хушрӯ шакарам об мекунем ясар меҷӯшонем бигем баъд мегиремша камтарак хунук мешава баъд дар чиҳо рехтана сар мекунем буфора ранг мекунем ба пишивой краситил оз яка гуфтестам ки як қакша бигирам дигар ранг як қакша дигар ранг кунам дар пивлако камтараке бигирам рангу ранг кунам бо кӯдако завқтар мекунанда барои мо анами ранго кати ман ранг кардамша чӣ мекунам насиб боша ози мегирам дар силиконове чиё формочкаҳо меандозам ози нишон метавам дӯстони азиз инами формочкаҳое ки силиконове мо шоколадам хеле мерезем ҳарф менависем баъд инаи намудаш дорем глако ози ма дар ҳами глако мерезам баъд агар чӣ дар инаи тухмакҳо харидагиам и тухмакам дар ҳами поёнакҳош камтараке меандозам тамом пур намекунем баъд як хоҳари як дӯсти азизи мо гуфтанд ки шумо қатъи ҳамсоятон рафту омад доред ё ки не чӣ хеле бугум уҷа ман менависам дарози бад мешид барои дар саволи ҳамон ҷавоб гуфтаниям ки мо қатъи ҳамсоямон ина хеле қатъи ҳамаш не қатъи якта ҳамсоямон рӯбарумон ман рафтуомад дорам мерам чӣ ягон чӣ бикунам ман метиҳам ягон чӣ вая бикунанд метиҳанд ягон чӣ дар кор шавам ман мепурсам инем хеле баъд дигар ҳамсояҳо қатъи ҳамаша мешиносем нағзисозӣ мекунем некем номошона намедонам хушрӯ ҳам хеле буромада дар берун гап зада мешинанд ҳамсоямон мегӯям биё ягон рафтеста бошам ё ки дар дан тиреза яке нигоҳ кунам биё бишинем мегӯяд ман ростига дӯст намедорам дар берун буромада шиштана тамоман дӯст намедорам мешинанд чорзанаку ҳамхелера дӯст намедорам барои ҳамо ман намебурам дар ҷамъ дар қуръанам будем дар уҷам будем дӯст намедорам фақат ҳамавақт қатъи як ҳамсояе ки рӯ ба рӯи май қатъи ҳамо дар қуръанам будем рафтуомад доштум қатъи ҳамо дар анаву садбаргам будем қатъи ҳамсояи рӯбарумон рафтуомад доштем ана иҷам омадем қатъи я ҳамсояи рӯбарумон рафтуомад дорем и хеле қатъи дигоҳаш нағзисозӣ дорему дигар ягон чӣ не
اینم خیلی خیلی دوستان عزیز و همین سوالاتون هم خیلی جواب یگان سوالاتون باشد مرحمت نویسید من میتونم که در همین ویدیو جواب بدم و دوستان عزیز همه احترامانه خواهش که همو کدامی را که من رکلام میکنم در اومده ابونه شوید از شما هیچ نمیره و کدامی که ابونه شدن نمیتونه همو جای کامنتاریا خوندن میدروید کامنتاریا من نویستگی در یکم کامنتاریا نویستگیم همون بالای کبوتک بجقید کانال همو میره подписать سکنید لایک مونید اینامی کانال ما گپ زنید از همه التماس و خواهش دوستان عزیز نکو با قاشقچه میگیرم میریزم در هر یک کدامش ما خیلی دو بار کدگیم شروع برآمدگی اکیدا بو میبینیم با شما یک جای میکنیم میبینیم فقط که در جای سالقینی نیم یک ساعت یا نیم ساعت موندن در خوره که همیو یخ کنم بگیم خیلی چی شونده سختی شروع شوند خیلی تا آخری ولوگ با ما باشید حتما که با کودکاتون تماشا کنید او هم ذوق میکنن و خیلی منتدار میشیم خیلی این قوقه همه وقتی که کار میکنه یک جوشه نه هم خیلی میریزونه و ده اهمیتیت حتما که با سالفیتکه خشک کردن میگیریم برای مو یگان چه خواتیرم نشوه اینم خیلی خیلی دوستان عزیز تا آخر با ما باشید دوستان عزیز خیلی پر کردم شونه میستیم خیلی یک ساعته نیم ساعته میستیم بعد میبینیم علاقه رزولتات کم هسته خیلی غوز شده است یا نکو اوی اونی غوز تر شده اینه اینجا نگو علاقه معلوم تره برای ما جداد میکنیم دوستان عزیز و مهربان мармелатои мо бугем тайёр шидай барое ки кӯдако аллакай тоқат накардаистиян ям хай тайёр шидай кам тараки дига бести худаш ҷудо мешавад накин бетоқатӣ кардаистиян ҳам дер шидестай бугем барои видео ҳамуда ҳозир ма ҷудо карда мегирим шона инаёшам хай состара и бисёртар буд бисёртар духтагиём и дертар қоқ шида инаёш бугем вабше инаёша дастак задиян кӯдако инаёшам хай қоқ шидаю چی شده نکم خشرو اخل نشده اولی سخت خشرو نشده گه نکم نگاه کن او نیست بخوان دست نمیچسب بخشرو اقاقی دیگه بیسته بخشرو خودش جدا میشده سیلیکون ویده خودش خشرو جدا میشه نکم کودکو که به طاقتی که دیستیم اینایی را میمونم میسته نکم اینایی گلکه کتی اینایی ما جدا کده میتونیم جو فریزه تماما به طاقتی که دیسته این علاقیتش گرفته چی کردیم نشون دادم شکلی تیار نشده پیشتر گرفته بودیم با بعدی او یا 10 منوتی دیگه ایستاده نکه به طاقتی بد که دسته برای ما از گرفته میتیم شم و نشون میتیم اینا دوستان عزیز مرملت خوراکی ماده خانم چخله سلام نمیگه دوستان عزیز سلام دوستان عزیز این مرملت تانمون تراشی نه یا تاشلانجی با اورنجی با کراسنی در اینجا باشه خیلی دوستان عزیز ویدیو رو با پایان میرسونیم تا ویدیو آینده در پناه خدا باشد خدا نگهدار هر کی ما و شما باشد خیر دوستان عزیز این ما جدا کردم اینای گلاکو قریب کشیدین نگاه کو گلوشون هم معلوم شده لیکن به هر حال با نمونده سیم فریزه چه خیلی که دیده چه نمونده است اینم خیلی دست نمیچسبه خشروق میکنی میگیری و فقط که صبر کردن در کار یا 2-3 ساعت صبر کردن در کار با میشده این خیلی غوض که اندازی دیرتر میشده هم ممکن ژلاتینی ما کم بود برای 2-3 پیاله‌چه خیلی که دیدید ما کدگی بدم اینم خیلی دوستان عزیز یه بار گفتم نشون بدم با نگید که نشون نداده که فریب مون کرد همه رو با سخر پودر کنیم تنوش سخر پودر کنیم یا شکر کنیم پروسه با شیرین تر میشه و که من خالیش با فکرم بوده که هم خالی رو دوست میدارم که کار کردم مرملت گفته